бо як хулоса гуфте ки фейсбукро ба мисли инстаграм ҷазир накунем. Инста ҷазир аст, пас чаро бештар дар унҷа фаъол ҳастиву ҳастем? хуб биё мегузарем сари ин масъала ки ман камтар дар бораи ҳамин SMM шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне SMM чи аст? бозор дар шабакаҳои иҷтимоӣ, social media marketing мешавад. яъне Instagram, Facebook, WhatsApp Business инҳо барои пеш бурдани бизнес ва ба даст овардани даромад сохта шудаанд. агар аҳамият буда бошӣ, Meta компания аст ҳамашон ва Meta компания инҳо бо ҳам якҷоя мешаванд ва метавон ки лични бренди худата пеш бурд, метавон интернет-магазинта пеш бурд, хулос бизнеси худа пеш бурд ва одамони мо ҳеҷ чиза дуруст истифода намекунанд. Instagram ҷое ҳаст ки бояд дар онҷа ту маҳсулотое ки дорӣ ба фурӯш гузорӣ, истеъдоде ки дорӣ бояд ура курс фурӯшӣ мардумда. Мисол одаме ки мехоҳад, мисол як одам мехоҳад ки монтаж ёд гирад, ана бест фаҳмондестам, одам мисол ту монтажа метавонӣ, мехоҳӣ ки мисол шогирд гирӣ, бояд ҳамон хел видео мекунӣ ва барои худат даромад мегирӣ. Не ки уҷа во гирифтанд рақсу намедонам чӯ як роликҳои ба ҳаҷвияи умуман маънӣ надораду ба ҳамин хел чизо табдил доданд ва насли ҷавони мо ҳамун чиза мебинад ва он пайравӣ ба ҳамун мекунад. агар дар ҳамунҷа ҳамин хел наворо шавад, агар насли ҷавон ӯро мебинад ва пайравӣ ба ӯ мекунад, ҳар чизе ки дид таҳсуб, яъне дар мо аст таҳсуб мекунад. ва Facebook ҷои одамое аст ки хабар бисёртар чӣ мекунанд, мехонанд, яъне як иттилоот мегиранд. дар Facebook метавон як ғизои маънавӣ гирифт ва ман ҳаминро хостум ки дар Facebook рилс ҳам ҳамроҳ карданд ба монанди Instagram ва ҳар намуд наворҳо ҳам ҳозир нашр карда истоданд, парвта истоданд ва ман ҳаминро гуфтам ки ӯ чизе ки шумо дар Instagram мегузоштеду Instagram ҷазир кардед, хоҳишан дар рилсе ки дар Facebook мешавад уна ҷазир накунед. монед мардум аз уҷа иттилоот гиранд, монед мардум аз уҷа як ғизои маънавӣ гиранд. уҷа ҷои одамое аст ки мақсад як чиз мафкура доранд, як чи мефаҳманд. Facebook на ҳар касу наметавонад фаҳмида. хуб, гузарем ба замони донишҷӯӣ. хуб, ки чӣ хел шуд ки ин риштаро интихоб кардӣ ва чӣ хел паси сар кардӣ замони донишҷӯиро? чун баъд оҳиста ба хобгоҳ гузарем, чунки аксарият дар хобгоҳ зиндагӣ кардана барои худашон эб медонанд. биё ба қадам аз аввал оғоз кунем. ман аз хурдӣ вақте ки дар телевизион медидам ки ягон нафар баромад мекард, вақте ки ҳамун чиза медидам ва модарам аз ҳамуна тамошо мекард, шавқ мекард ва аз шавқи модарам ман шавқ пайдо карда будам ки ман ҳамчун журналист бояд дар телевизион ва радио кор кунам. ин як шавқи кӯдакиам буд ва хушбахтона ба ҳамин орзум расидам. дохил шудам донишгоҳ. ҳангоме ки дохил шудам ҳуҷҷатам аз супуридам, омадам ба хобгоҳ, курси 1. рости хобгоҳ маъқул нашуд, хай шароитош хуб набуд, маъқул нашуд. баъдан аз уҷа баромадам, рафтам иҷора шиштам. муддати 1 сол ки иҷора шиштам, дидам ки барои ман ягон даромад надоштам. он ҳолат барои хонагиҳо душворӣ мекунад ҳамин чиз. гарчанде ки онҳо намегуфтанд, ман пайхас мебурдам ва ман рафтам соли дуюм ба хобгоҳ. вақте ки хобгоҳ рафтам, уҷа дӯстои зиёд пайдо кардам ва гуфтам кош аз ҳамун якум курсӣ меомадам ки иҷа муҳит дигар аст. баъд дӯстои зиёд ёфтам. ҳамун хел муддати то тамом карданама дар хобгоҳ будам. ҳарчанд иҷора доштам, аммо меомадам боз дар хобгоҳ ҳамроҳи бачаҳо менишастам, суҳбат мекардам. дар хобгоҳ 3 сол зиндагӣ кардам ман ва ин барои ман ягон ҷои мақсад шарм нест ва ифтихор мекунам ки ман дар ҳамун ҷа, дар ҳамун шароит зиндагӣ кардам ва тонистам ки як мавқеда ки худам мехостам, ба ҳамун мавқеъ ки хостам расам ва шиносои бисёр пайдо кунам. аз ин ман хабар надоштам, аммо гуфтанд ки пештар кам-кам сурдуххониам мекардӣ. чаро идома надодӣ? Ки гуфт? хуб, ман каналҳои худмат дорум. ин аз куҷо фаҳмидӣ?
савол наҷоб то чӣ кор мекунӣ савол дода? ва худам ҳеҷ чиз ман хотирам набуд. Ягон синфи 9 будем, 9 мехондам, 9 ё 10. Ҳамсоям сароянда буд ва назди ҳамон мерафтам, ман мерафтаму ҳамон кам-кам таҷҳизотҳои ҳамон мусиқиро истифода мебурдам ва ба ӯ ёрдам мекардам корда. Баъд тӯй мешуд, барандаш ман будам ҳама вақт тӯй. Тамом касе уна тӯй дархост кунад, баранда ман будам. Ман баранда будам. Баъд хел шавқ доштам. Хеле одамои санъат ки шуди ҳамон сурудам мехонӣ, мекашад, дил мекашад. Баъд суруд мехондаму ҳамин ритма ман дошта наметонам чоям. То ин ҳозира ман ритм дошта наметонам. Баъд ман суруди хеле забт мекардам. Як мисра мехондам, ритм асари нав мемондам, боз як мисраи дигар мехондам, бо ритм асари нав мемондам. Худам наки ҳамуна пура монтаж худам мекардам ба программа ядо. яъне ҳамин ритм надоштанҳо шуд ки ман дур шудам. Рости ҳамин қадар кӯшиш кардам, натонистам. Мефаҳмам, мақсад дорам фаҳмиш, не ки наметонам ончиса дошта. чӣ хеле ки аз ман пеш медава меравам. сабр намекунам. охири моҳи сентябри соли 2020 бо як матни таронамонанду гилаомез аз рашку ишқ гуфтӣ ва аз Муҳаммадназар узр пурсидӣ унҷа. чаро ва он баҳси $100 чист буд ки ман она дар коммент хондам ба ки гуфтӣ ман $100 ман на ташкил кун. гуфт ҳамин баҳсот чӣ буд? аввал биё мавзӯи ишқа суҳбат кунем. баъд мавзӯи $100 ки Муҳаммадназар туда чӣ гуфт ки мавзӯъ мобайни $100 монд. бисёр мекофтӣ. касби муҳавил. хуб, агар ӯ мавзӯи ишқар гӯем, дар ҳамин масъала ростӣ хеле бисёриҳо медонам. ман бисёр хай гӯем ҳавои ишқу ошиқӣ доштам. не булҳавас нею шабеҳ ҳамон аз он камтар, мақсад ин тарафтаро як ба инсофтар. хуб, шӯхӣ мекунам. хай медидам аз сабабе ки дар муҳити ман бисёр одамо буданд ки ошиқ буданд ва суҳбат мекардам, мешиштам ба ҳамроҳи ҳамво ва медидам. ман ҳамон кӯчаҳое ки ту ҳамон матнда навиштагӣ, ман вақте кӯчабоғи ишқ, ман худам воқеан ҳамон хел тасвир кардам ки ту омадӣ, уна вохӯрдӣ ва шумо ҳамаи орзуотона дар як соат кашидену рафтену ҷудо шудем. ба мисли китоби ба мисли филмҳои ҳиндӣ ва ҳамаша ту гуфтӣ рашк. ин рашк кӣ буд ё вай? рашк ай вай буд? аз вай. рашк ба мо ҳама мегӯем чиз. рашки мардҳо сахттар аст, аммо аз занҳо сахттар баромад. ҳамон хел баромад. аз пашти як рашк тамом ҷудо шудем. унам дишод он аз ман набуд, қиссаи ман набуд ва он чиз аз ҳамон дӯстонам буд ки вақте медидам ки мерафтан мисол суҳбат мекардан як ҳафта, 2 ҳафта, боз мақсад ҷанг мекардан, ҷудо мешудан ва ман ҳамин чиза пай бурдам ки оғозаш муҳаббат, меҳр, ширинӣ, баъдан ту бо ҳамкурсат рафтӣ дастӣ салом кардӣ, ту рафтӣ ӯ фалон духтар ба нигаҳ кардӣ, ё ки ту фалон бача гап задӣ, дигар ҳама хелин рашк баъди 2 ҳафта мешавад ҷудо шавӣ. Не, худам надоштам ва ман аз Муҳаммадназар барои чӣ бахшиш пурсида будам? барои сарфи вақти худ ба ҳамин хел суҳбатҳо ки ӯ мегуфт пас кун, мақсад соатҳо телефонӣ суҳбат мекардӣ. ҳамин хел? Не, ман суҳбат намекардам. суҳбат бо ҳамон нафарҳо мекардам ки аз ишқ суҳбат мекарданд, бо ошиқо, суҳбат бо ошиқо. ман барои ҳамон аз ӯ мисол бахшиш пурсида будам ки ман вақт барои ҳамон суҳбати ҳамон сарф кардам ки ва дар натиҷа омадам ки ҳеҷ нест ҳамон чиз ва ҳамон вақт барои ҳамон чиз сарф шуд. гуфта ин маблағи доллар чӣ? ин маблағи доллар то Муҳаммадназар агар ҳамон $100 надиҳад. инҷа ман нафаҳмидам, $100 бояд ту диҳӣ ё ки Муҳаммадназар? инҷа шарт то ҳол медонӣ, шарт ман мавзӯи ошиқ шудан буд. хар ошиқ шудан ки инҷа бояд ман ғолиб омадам. ошиқ шуд. Муҳаммадназар як нафаре буд ки умуман ба ишқ бовар надошт, умуман ин чиза намехост
ҳамин чи тарафдор набуд. Аҳа. мақсад ман мегуфтам вале ошиқ мешавам. мақсад вале як саназ Вале мебинӣ. ба сарат меояд. худо панодиҳат буд. Не ки хай худат медонӣ. Аҳа. ба сараш омад ҳамин чиз. Бале. бояд $100 биёрам. $100 бобат қарз дорем. Хуб. мо ман як матни дигата иқтибос меорам. мҳм. аз таҷриба ҳа. мегуфтам аввал ном баъд нон, аммо акнун фаҳмидам ки аввал нон баъд ном. гуфти аз таҷриба. аз ин таҷриба таҷриба ва чаро ин чӣ таҷриба ва чаро чунин асту чунин гуфтам? ҳана саволе ки як чанд дақиқа пеш додӣ ки барои чӣ ту мақсад ҳамин қадар лоиҳа мисол гирифтӣ, ҳамин қадар корора кардӣ, не ки то ба охир набурдӣ бас кардӣ. ва ана аз таҷриба ман гуфтам ки ман мегуфтам ном ёбам, нон меёбам. охир тур шояд ба ҳамон умеди будӣ ки зуд ситора шавӣ, зуд ном пайдо кунӣ. яъне ном пайдо кардан зуд нест, як процесс, як муҳлати муайяни худша дорад ки ҳеҷ чиз гуфти худат ки бо Дилшодҷон, баъд ба мурури замон, ба гузашти сол фикрҳо ҳам иваз мешаванд. ман дар он вақт ӯ хел фикронӣ доштам ва ҳозир дигар хел фикронӣ дорам ки ҳозир чӣ аст? Ном ё нон? албатта нон. барои ман ном муҳим нест. вақте ки номи тура нашиносанд чӣ хел дунболи ту меоянд? Мегӯянд дунболи ман наоянд. не, ба суроғи ту меоянд ки ака биё ҳамис ба мора реклама кун, ака биё ҳамиҷои мора як история кун, биё ҳамиҷои мора реклама кун, ё намедонам ҳамин маҳфили моро обод кун. яъне номи тура дониста фаҳмида баъд суроғи ту меоянд. ана Дилшодҷон, бале, аку дар кадом ҳолат ҳамонҳо туя мешиносанд, дар ҳамон ҳолате ки ту як камакак нон дошта бошӣ ки ҳамон нонта барои таблиғ кардани худат хараҷот кунӣ ки баъд онҳо тура шиносанду то мегӯяд хараҷот накунӣ, даромад намеояд. вақте ту нон надорӣ, чӣ хел метавонӣ ки даромад биёрӣ барои худат? агар озӣ нигоҳ Дилшод, ман ба боварӣ мегӯм, агар озӣ ту як сарпарасти бо қувват дошта бошӣ ки тура сарпарастӣ куна, ҳамаҷиҳата таъмин куна, барномаи ту ҳам як барномаи беҳтарин мешавад ва ту ҳам метавонӣ ки баъдан ҳам ном ҳам нон. агар як сарпараст дошта бошӣ, нон. ҳақиқати худша дорад, мо баҳс намекунем. инҷа баъзои мо баъзои баҳсӣ нест. бале, агар ба масъалаи оиладоршавӣ гузарем, шунидам ки ба интихоби падару модар розӣ шудаӣ. чӣ шуд ки худат ҳамсафар пайдо накардӣ? не ман худам ёфтам. худат ёфтӣ? Ки мегӯд ин чизо? ман гуфтам ки ман каналои худама дорам. ин чизо Муҳаммадназар ягона одаме ки ман ҳама чиза ҳамон одам ба мегӯм то ҳозира, аз ҳамон давраи курси яким то ҳозира, ин Муҳаммадназар аст. ҳамон Муҳаммадназар ҳама чиза медонад, ҳама чиза ҳамон одам гуфтагианд. ман бо боварӣ гум ки ҳамин чиза Муҳаммадназар нагуфтааст чӣ? хайр мегузарем сари масъала. ман пешниҳод кардам як нафара ва онҳо розӣ набуданд барои ҳамон нафар. падару модар? бале, барое ки муҳити деҳа медонед чӣ хеле аст. он духтари шаҳр буд? бале. шаҳри куҷо? аз ҳамин ҷо. ва мақсад одаме ки таҳсил кардаасту соҳиби кор асту. самти худамон ё самти дигар? самти ба худамон наздиктар, забон, адабиёт ҳамин гуна буд. ва хай баъде ки ба ӯ мисол розӣ нашуданд ва онҳо ман маҷбурӣ чӣ накардам. ман ӯ пешниҳод кардам ва ӯ ба ман пешниҳод карданд дигар нафара ва манам дидам ки маъқул аст, мешавад. ман розӣ шудам, тамом. ҳамин қадар маҷбурӣ нагирифтам. касе гуфтааст. ман ҳамкурси панҷакентӣ доштам ин тарафа ки гуфта буд ки мо аз кӯдакӣ фалон духтарда гавҳорабахш шудаги ҳастем, яъне то ҳол дар мо ҳаст ҳамин чиз. барами ман чиза пурсид. дар мои чиз нест. баъд панҷакент ҳар як деҳааш боз фарқ мекунад. бо урфу одатҳои худаша дорад. баъди хизмат омади самти SMM ва он дар бораш гуфтӣ ва ҳоли шогирдам тайёр мекунӣ. дар масъалаи аз кишвари Чин бор дархост карданро ҳам ёд дода истодаӣ дар ҳамон канали худат ройгон.
ҳамин кора аксарат ҳоли пулакӣ анҷом медиҳанд. Барои чӣ ту ройгон кардастӣ? хуб барои он ки ман бисёр хоҳиш доштам ҳамин чиза омӯзам ки чӣ хел ман метавонам аз ин ҷо истода дилхоҳ чизро бо нархи як арзон аз чин аз хитой дархост кунам ва бигирам. ҳамин чиза мехостам на ки аз хизмат ки нав баромада будам ва ман оло даромади хуб ки надоштам. Курс буд 5000 сомон дилшод буд 2000 сомон барои ҳамин самта ёд гирифтам 2000 сомон 1000 сомон ҳамин хел. хулоса ман аз як нафар курси хайриявӣ кард. гуфт 100 сомонӣ буд ёки 200 сомонӣ буд. гуфт курси хайриявӣ мекунам. касе мақсад хоҳиш дорад 100 сомонӣ партояд. ман ҳамун чиза меомӯзонам шуна ва ҳамун пуле ки ҷамъ мешавад маблағе ки ҷамъ мешавад мебарам дар ягон ҷо хайр мекунам ҳамун хел. ва ман розӣ шудам ба маблағи 100 ёки 200 буд ҳамин чиза ман харидам ва омӯхтам то тавон омӯхтам. баъдан нигаҳ кардам ки охир ҳамин намеарзад барои 5000 сомон. яъне уқа коре нест. уқа коре нест ва ҳаминам метавонанд ки даромада дар YouTube ёки Instagram бубинанд мақсад аз ҳамун блогерони рус ёки дигар хориҷа ки ҳамина ройгон нишон додагиянд аллакай ҳаст аммо мақсад ба забони худашон барое ки бисёре ки забони о намефаҳмад барошон душвор меғалтад. барои ма 60 нафар буд аввал ҳозир 52 нафар мондагиянд дар ҳамон як телеграм канале ки шудам 52 нафара ман ёд додам то ҳадди имкон то ҳадди имкон намедонам ту дархост карди ё не аллакай чанд нафар ҳамон одаме ки ман ёд додам аз ҳамон тарзи ёдонаи ман дархост кардан овардан ва ҳамин аз ман миннатдорӣ кардан бас ман исмата дидам. исмат як дасе чи будан духтари дигар будан борошона парсанд ки мо гирифтем борамона ҳазор омад. дар кишвар SMM чӣ қадар рушд кардааст ва ин касб барои мо ояндаи хуб дорад. чӣ камбудиҳо дорад ки мо ҳоли бартараф накардем? хуб SMM дар кишвари мо надорад то ҳол одаме ки ҳамин ҷиҳата ҳамин чиза ба пуррагӣ ягон кас омӯзонад ба ягон нафар. онҳо SMM мегӯянд дилшод барои ту чия нишон медиҳанд навор гирифтану монтажи видеора нишон медиҳанд ҳамин чизҳоро интершум мондан дар видео эффект ҳамин чизҳо нишон медиҳанд. не ки дар асл SMM алгоритма фаҳмидан дар кор аст ки мо контент план чӣ хел бояд кунем чӣ хел бояд сценария нависем дар як рӯз чанд то пост гузаштан дар кор аст дар кадом соат бояд мо анализ кунем ки дар кадом соат бештар дар тоҷикистон одамон дар мисол соцсетиҳо фаъолтаранд ва дар ҳамон соат бояд мо пост кунем ки ҳамон вақте ки пост мекунӣ агар ҳамон постро ҳамон чизе ки монди нашре ки карде агар ҳамон замон бисёр одамон дар сет бошану онлайн бошану ҳамон қадар зиёд актив шавад баъд метавонад ҳамон пости ту бо ёрдами Instagram ба ҳамон топ мегӯянд рекомендатсия мегӯянд барояд. агар ки онлайн ки кам бошад кам мебинанд яъне одамои худат ки кам ки диданд аллакай намеравад ва ҳамин нест нафаре ки пурра алгоритми Instagram тарзи дурусти кори Facebook бо ҳам якҷоя кардани фейсбуку Instagram реклама дуруст сар додан программаи ADS барои реклама уна дуруст ёд додан ҳамин чизо нест ягон ҷое ки ҳамин чизоро фаҳмонад. ҳаст ман медонам софт клуб ёд медиҳад SMM специалист мегӯянд ҳаст илҳом ҳастанд инҳо илҳом хуб медонад ҳастанд не ки нозикое ки бояду шояд ҳамон чиза фаҳмонанд ӯ чиз нест. дар ман аз куҷо мегирам бисёртар аз одамони блогерони рус мегирам аз SMM-они рус мегирам аз ҳамонҳо тамошо мекунам. дар бораи клуби ҷавонӣ ва аъзоёнаш мегӯӣ? садқашон шавам клуби ҷавонӣ клуби ҷавонӣ ин чӣ хел пайдо шуд ман мегӯм. ман меҳрофарин амон муҳаммадназар 4 нафар будем. як рӯз чи дар курутобхона нишастагӣ будем баъд ҳамон хеле чи посте кардем дар публикатсия мондем дар Facebook ва
устод Зафар Аскар устод Зафар Аскар комментарий навистанд ки бачаҳои клуби ҷавонӣ не ҷавонбухориён гуфтанд фаҳмиде. баъд мо ина гирифтем, аввал ҳама хел ном мондем, гуфтем мо аму ҷавонҳо мешавем. хай тариқша одамои ки журналист хондаанд медонанд, мо гуфтем мо аз ҳамун ҷавонҳо мешавем. баъд номша иваз кардем, клуби ҷавонӣ мондем. хай нақшаҳо бисёр буданд ки мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар фаъол мегардем, сайт мекушем. ҳар кас ба ҳар тараф рафт. Муҳаммадназар рафт, Мирофарин аз паси кори худаш, амун аз паси кори худаш, ман аз паси зиндагии худам. дигар гоҳ-гоҳи ҳама хел ҷамъ мешавем, ягон суҳбат меёрем, худ меравем. ҳамин қиссаи наскии сеюм чист ва ба ин клуб чӣ дахл дорад? Бисёр хостам ки фаҳмад. қиссаи наскии сеюм ина худат ҳамунҷа пост карда будӣ. бале ӯ вақте қиссаи наскии сеюм Муҳаммадназар нақл кард, мо ним соат зиёд хандидем, Мирофарин ҳамун будем. мутаассифона ӯ чиза гуфта намешавад охир. барое ки Муҳаммадназар гуфтагӣ аст ки нагӯе ҳамин чиза, барои хусандии худ нақл кард, аз ҳаёти худаш не ки мақсад ки ҳама ду наски дошт, сеюм наскиш пайдо шудагӣ буд, яке аз куҷо пайдо шуд. фаҳмам. барои 5 соли оянда ворисҷоҳи Умрибой дар куҷо худа мебинад ва дар чӣ касб? як чиз гӯям, то ҳол ман паспорти хориҷа надорам ва ман барои 5 сол не, барои як умр худ ман мехоҳам ки дар Тоҷикистон бинам. ва биё як ҷои бисёр бугум муҳимаш, пеш аз омаданам модарам як акс равон кард ба ман. пеш аз ин ҳамин суҳбат омаданам модарам ба ман як акс равон кард. дар акс сурате буд ки ман шиму костюм галастук доштам ва мӯи сари баландам. акси мумкин 2 сол 3 сол пеш дар телевизион буд. равон кард ва гуфт ман мехоҳам бачаи ман орзу дорам бачаам ҳамин бошад. мақсад ҳамин бачаам бошад. ман намехоҳам, гуфт ки навист дар WhatsApp ки ман намехоҳам бачаи ман ғарибӣ биёд, ғариб шавад. ба хотири ҳарфи модар фаҳмидем. ман умуман ёди ҳамун ҷая намекунам, ёди аз Тоҷикистон берун рафтана намекунам ва агар тавонам ба хотири ҳарфи модар ман мерам ягон телевизион дар як ҳафта ақаллан як барнома ман аз ин рӯз мерам нақша мекашам, ба хотири ҳамон ҳарфи модар мерам ман кор мекунам, ба самти ҳамин журналистика гӯем қадам мемонам. барое ки яке ҳамин модар ҳамин хел гуфт, намедонам аз чӣ сабаб ҳамон сурат равон кард ва аз ҳамин гапе ки мегӯяд ки ман орзу дорам бачаам ҳамин бачаам бошад, яъне ӯ аз ҳозира ман мақсад кори ман норозӣ аст. бар замми ҳамин қадар савол ки гуфтему ҷавоб додӣ, мон чизе ки ман напурсидам ва ту гуфтӣ ки ман вақте ки вохӯрем атрофи ҳамин чиз суҳбат мекунам. монд чизе ки напурсидиву ман нагуфтам. чӣ буд? бисёр чиз. мисол якта муҳимаш чӣ маслиҳат ман метавонам тиям ба ӯ ҷавоное ки ҳаст. хуб, оли ҷанбаст накардем. хай биё ту саволота пурра чӣ куд? ман баъд гӯям ки бояд ман чия гӯям. чӣ суол ба ман доред? суол? як суол ба ту. Дилшод аз ҳамин барномаи худ чӣ умед дорад? умед дорам ки яке аз сарпарасташ худат мешӣ. насиб. хуб, ва ҳамин самта дурустҳисобӣ бо намуду бо шаклҳои аҷибу ғариб пешниҳод карда ва шиноснома шудан, яъне ки ба ғайри дар расонаҳо кор кардан, мани худат дар блоги худам пайдо кардам. хуб, ҳаст савол. ҳарфе барои имрӯзу ояндаи миллат. ҳамин суоли охир буд. ҳамин суоли охир. ҳарфе барои имрӯзу ояндаи миллат. ҳамон қадар мегӯм Дилшодҷон.
ман гуфтам шиносномаи хориҷӣ надорам, ватанма дӯст медорам ва як сабабе ки ман барои чӣ аз журналистика кам дилмонда шудам, озод набудан. баъдан ман мехоҳам ки озод пӯшам, озод гардам. ватанма дӯст медорам, мега ватан дигар. ташаккур. то истгоҳи дигар. умедворам ки як дунё чизеро ворисиҳои умрибоя шинохтем ва кӯшиш мекунем ки ҳамгуна қаҳрамонои хуба пешниҳоди шумо кунем ва баъзе чизҳоеро инҷа ҳарф занем ки нагуфтам ва ё ки нахостам. ташаккур. то истгоҳи дигар.